аксияи нав аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди роҳи сомон нафт ҷанбаст шуд. аксияи дӯстӣ дар сомонаи иҷтимоии фейсбук мустақиман доир гардид. бозии мазкур як моҳ қабл роҳандозӣ гардида санаи 1 август ҷанбаст шуд. шарти бозиро маҳмудҷон дадабоев, менеҷер оид ба рушди ширкати роҳи сомон нафт чунин баён намуд. шарти озмун ин буд ки онҳо тавассути шабакаи иҷтимоӣ саҳифаи роҳи сомон ба саҳифаи мо ворид гашта бояд чанд нафар аз дӯстони худро ба он дӯст мекарданд ва ҳамзамон баъд аз он бояд ин нафарҳо дар саҳифаи худ дар саҳифаи шабакаи иҷтимоии фейсбуки худ бояд дар бораи ширкати роҳи сомон дар бораи он маводҳое ки аз фаъолият нақл мекунад ҷо мекарданд ва дар бораи он маълумотҳое ки ба мизоҷон пешбинӣ шудааст ба дӯстони худ ба шарикони худ равона мекарданд. шартҳои бозӣ зикр гардидаро дар муддати 30 рӯз зиёда аз 100 нафар иҷро намуданд. дар бозии мазкур 3 адад сертификат ва 10 адад корти ройгони роҳи сомон нафт гузошта шуда буд. маҳмудҷон дадабоев, менеҷер оид ба рушди ширкати роҳи сомон нафт, рӯзи гузашта тӯҳфаҳоро дар лаҳзаи тантанавӣ ба ғолибон супорид. ҷои аввал соҳиби 50 литр сӯзишвории гази моеъ, ҷои дуюм бошад соҳиби 30 литр сӯзишвории гази моеъ ва ҷои сеюм бошад соҳиби 10 литр сӯзишвории гази моеъ шуданд. абдураҳмон каримизодаи ноҳияи бобоҷон ғафуров буда соҳиби 30 литр гази моеъ, яъне мақоми дуюмро ба даст овард. абдураҳмон мегӯяд ки ӯ муштарии доимии роҳи сомон нафт мебошад ва ҳамеша аз дастгириҳои ин ширкат бархурдор мебошад. бозӣ шаффофият будаш, лекин ман боварӣ надоштам ки ғолибон шудашам. рӯз ман сазовори ҷои дуюм сертификат соҳиби 30 литр гази шудам. ин аввалин аксияи ширкати роҳи сомон нафт набуда давоми соли равон бори панҷум аст ки муштариёнашро бо тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ менамояд. намояндагони ширкат азм доранд ки дар рӯзҳои наздик боз як бозии бурднокро барои муштариёни худ роҳандозӣ намоянд. гузориши Сайид Мухтори Саид Анвар, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.